салом алейкум ашари левакан мардуми шариф тоҷикистон. аризае ки ман навиштагӣ будам зидди як очаланат фарзанди як проститутка бухтарӣ имна дар раёсати ВКД дар вилояти Хатнун отказ. Чӣ гап не бо як зинаи боло мо болои ариза мекунем. Барои чӣ ман и гапро задам зидди бухтарӣ? Барои ки дар вилояти Хатнун иҷозат будай дар шабакаҳои иҷтимоӣ модар як каса, оила як каса, хоҳар як каса, фарзанди як каса дашном кардан, пас задан. Дӯстони азиз, имрӯз чандумай айнами рӯз ҳисоб мекунем. Як моҳи дига ман Москва намерам, ин кора ман хеле намемонам. План Б. Любой кода ман точкама мемонам ба баҳс мекунам. Ришва намегирам. Ямо гузашт, як рӯзи шанбе, мерам душанбе, рӯзи қабули шаҳрвандо аст. Ман нағз мебинам дар Москва будам рӯзи шанбе, рӯзи ман аст. Ҳар як кабинета ман тик-тик мекунам. Физбешам тик-тик мегирам, генералишам тик-тик мекунам, салом алейкум ёки здравствуйте. Баъд сар мекунам аз дастгоҳ, аз амният, МВД. Баъд мегӯям ки чӣ ришае? мегӯм муҳтарам генерал, муҳтарам вазир, ман аз вилояти Хатнун омаям ки дар вилояти Хатнун иҷозат ай. ин кора ман мекунам. Ман ришва намегирам. мебинем. Иди бек бо мегӯмад. нами точка хадите курукта истифода мебарам. Микрофони мадел из левакана дар дастат метавам менавозӣ. Иди бек ман ранги одамое ки нестем ки ту ақорат кардӣ, то гуда ки ноболиғшона хап ҳастанд, ман ин одам нестам. иди бек ман тура нами қайд мекунамад, лаънати ранги одам зиндагӣ мекунам. аз раёсати ВКД дар вилояти Хатнун биромадам, як кас қадим салом кард, гуфти Соқуфаю, ман фақат комментарое ки менависанд ба ном мухолиф ман ответшон медам. як чиз мегӯям, илтимос мана гӯш кун. дӯстон қабил гуфтам, маълумот бародари азиз, одаме ки модар як каса, оила як каса, хоҳари як каса фоҳиша мега, ура ё отчаш, ё занаш, ё фарзандаш фоҳишай, холе мекунад ки модарову занову хоҳарои ҳама фоҳишай. талаб кӣ Соқуфаю? конечно ман талаб мекунам. ман номус дорам. ман дар семьям ман мард ҳисоб мекунам. интизор шед бухтаре отпушник будӣ, отпушник мешава борига.